ассалому алайкум бинандагони азиз, манзури шумост барномаи хабар барои ту. 16-19 март дар ҷумҳурии номусоидӣ вазъи обу ҳаво боқӣ монда, дар ноҳияҳои водигӣ ва доманакӯҳӣ бориши борон ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ боридани борону барф пешгӯӣ мешавад. инчунин 18-19 март дар баъзе ноҳияҳо борони бо шиддат ба амал меояд, иттилоъ додааст агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон. дар масири Душанбе Чаноқ то ҳанӯз фаромадани тарма идома дорад. ҳарчанд роҳ дар маҷмӯъ кушода шудааст, вале бо мақсади бартараф намудани тармаҳои нав фаромада шояд дар баъзе мавридҳо ҳаракати нақлиёт муваққатан боздошта шавад. Умида Юсуфӣ, раиси маркази матбуоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании кишвар мегӯяд, ки санаи 12 март дар қаламрави Тоҷикистон 8 бориши барф ба қайд гирифта шудааст. ба гуфтаи вай, рӯзҳои охир дар километри 64, 65 ва 66 роҳи Душанбе-Варзоб, 80, 154 ва 165 роҳи Душанбе-Айнӣ, инчунин дар километри 8 шоҳроҳи Хоруғ-Ишкушим ва 622 километри шоҳроҳи Душанбе-Варзоқ-Хоруғ-Мурғоб фаромадани тарма ба қайд гирифта шуд. бар асари резиши барф ҳаракати мошинҳо дар ин ҷодаҳо муваққатан баста шуда буданд. бале, воқеан бояд эҳтиёткор бошем. то кунун талафот ва харобиҳо ба қайд гирифта нашудааст. барои рафъи оқибатҳои офати табиӣ Вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ техникаҳои махсус ҷудо кард. ҳоло роҳи Хоруғ-Ишкушим кушода шудааст. корҳо барои рафъи оқибатҳои резиши тарма дар шоҳроҳҳои Душанбе, Хуҷанд ва Хоруғ-Мурғоб идома доранд. наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода навбатдории шабонарӯзиро дар масирҳои асосии кӯҳии кишвар идома медиҳанд. бинобар ин аз шаҳрвандон хоҳишмандем моҳияти иқдоми мазкурро дарк намоянд ва тавсияҳои мутахассисонро гӯш кунанд. шумо аз кадом роҳҳо истифода кардед ва вазъи он роҳҳоро метавонед дар комментария нависед. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстони азиз.